инак ин навори беҳад барои шумо лозимӣ мешавад. чӣ тавр ворид кардан наворатонро дар YouTube. суханҳое ки мо бояд ворид кунем ки дар YouTube ва Яндекс ва ғайра дигар браузерҳо агар ворид кунанд ҳамин номро, ҳатман навори шумо бирояд. обуна шав ки наворҳои ояндаро аз даст надиҳӣ. беҳад навори ҷиддӣ. вақти наворро ворид мекунед, YouTube шуморо бубинаду ва ба рекомендация бубарад ин навори шуморо. ключевое слово ки ҳама дар тамоми кунҷи дунё бошанд, навори шуморо бар ду сухан биёбанд. шурӯъ кардем. инак медароем дӯстони азиз, кадом браузере ки кор мекунед, дар ҳаваи шумо метавонед YouTube худро хай сейв кунед. медароем YouTube. инак дар YouTube мо чиз дӯстони азиз, якум мебарад хай ин аккаунти ман ҳозир ворид карданро мо гуфтем. асос дӯстони азиз ҷиддитар тамошо кунед ва ҳар як нуқтаву ва галочкае ки мемонам ҳатман дар ёд бигиред ва ин навро сейв кунед. ҳатман меравем. дар боло мо дорем дӯстони азиз создать. инҷа мо создатро зер мекунем. добавить видео, яъне ки видеои бисёр дақиқа навори дигар мекунам, ҳатман барои шортҳо. ҳозир ин барои видеоҳои дароза вақт. медароем создать видео, яъне ки загрузить видео. загрузить видео медарем дӯстон ва выбирайте файл. выбирать файл зер мекунем ва дар куҷо ин навори мо агар ҷойгир шуда бошад, ҳатман ҳамунҷа рафта наворамонро интихоб мекунем. ман охиронаш ин ҳатман болошро зер карда ва загрузитро зер мекунем. нигоҳ кунед дӯстони азиз, аз ҳама ҷои муҳимаш омадем. ҷиддитар нигоҳ кунед. мо инро мегирем. мо партия 4 дар кор нест. ба кадом ключевой суханҳо бояд шуморо аз тамоми дунё биёбанд. нигоҳ кунед, ман чин интихоб кардам. зоопарк аттраксион фараон, яъне ки фиръавн. я аттраксион асос дар ҳамин навор аттраксиони фиръавн дар назар дорем ки чӣ тавр фиръавн аттраксионаш даҳшатнок аст. баъд бо ман англисӣ навистам. зу душанбе, яъне ки зоопарк душанбе. инам ва дар охираш чӣ менависа? ҳатман номамро менависам ки вақте ки навистан ки боғи ҳайвонот Саид Саидов, ино дигар нол мешаванд. ине ворид мекунад, яъне ки мо намеёбад. ҳатман ном ключевой чиз аст барои поиск. давом медем. дар инҷо описание чӣ дорем дӯстон? дар описание мо инҷа метавонем менависем. дар описание чизе ки дар онҷа шуд хоҳед менависед, нахоҳед не дӯстон. не ки мо як ду ҷумла менависем. ҳатман медарем поиск. дар инҷа менависем зоопарк душанбе мезанем ягон маълумот аз зоопарк. нигоҳ кунед дӯстони азиз, дар инҷоям нигоҳ кунед, ин наворҳои ман мебарояд. барои чӣ ман дар инҷо зоопарк нависта будам, душанбе аз инҷа гирифта шуд ё аз инҷо гирифта шуд. дидед дӯстони азиз, сухани аввали номи видео беҳад лозим аст ва ҷиддист. ҳатман инро дар назар гиред. ина бо ина нигоҳ ки зоопарк душанбе. дидед мезанад наворҳои шумо мебарояд агар шумо чӣ ном ворид карда бошед. ман чӣ мехостам дар бораи боғи ҳайвоноти шаҳри душанбе камакак маълумот дар Википедия. нигоҳ кунед, мегирам аз инҷо дар онҷо ворид мекунам. характеристика: душанбинский зоопарк расположен в центральной меравад соли 2024 ва до анаку анинҷа то анинҷа мегирем. дидед, аними маълумотро копировать мекунем ва ворид мекунем дар YouTube. анимҷа описание, вале анимин ном ҳамчунин бояд мо копировать карда дар анимин ҷа монем. якта пробел мекунем. тамом. Саид душанбинский зоопарк расположен в центральной части. ҳамин меравад. ба ҳамин дӯстони азиз мо метавонем ҳаминро гирем, копировать кунем. неки копировать мо перевод мекунем. онлайн переводчик мегирем. ин русику мо руси мемонем. дар инҷо ставид мекунем. дар инҷо англисӣ пайдо мешавад. мо англисиро копия мекунем ва дар давоми ин мемонем.
пробел интер ставид. болои ин бо дӯстони азиз мо метавонем форсӣ бизанем, барое ки мо форсӣ забон тамошобин Тоҷикистонро хеле бисёр дорем, яъне ки персидский мешавад. Персидский дидед дӯстони азиз, персидский инам копировать мекунем ва ворид мекунем дар инҷо. 1 2 хаби мо аввал форсиро бимонем. анакун дӯстони азиз бо чӣ кор мекунем? бе тоҷикӣ ҳам бимонем, ҳеҷ гап не. тоҷикӣ, таҷикистанский ҳамун чиза тоҷикӣ перевод мекунем. Таҷикистан боғи ҳайвонот тамом копировать мекунем, инро ворид мекунем. биёд баъди форсӣ инҷа. ана дӯстони азиз, ҳам русӣ, ҳам англисӣ, ҳам форсӣ, ҳам тоҷикӣ мо дар инҷо ворид кардем. касе масалан ҳамин қадар ҷумларо бизанад, ҳатман навори мо дар он мебарояд. инро дар назар гиред. давом медиҳем. ҳамаро мондем. инҷа агар монетизатсияи ютуби шумо агар ҳой бошад, яъне ки гирён бошад, ҳатман ягон таварро интихоб мекунед ва касе нигоҳ мекунад, аз он ба шумо маблағ мегузарад, вале ман намемонам дӯстони азиз. давом медиҳем. нигоҳ кунед. превью загрузка, яъне ки обложкаи видеои шумо чӣ хел ба мардум пешниҳод шавад. нигоҳ кунед. мақсад мо инҷа кофтем на запарк. ане хеле превью, яъне ки акс бояд мо тайёр кунем ки вақте ки задан ане хеле набуроду, ане хеле набурод ва ане хеле бурод дӯстони азиз. яъне ки хеле босифат метобад. бале нигоҳ кунед. аз мобайни видео ютуб худаш чизе гирифтааст, мондааст. ане хеле метобад. чи аст номаълум, вале инҷо маълум. крокодил, мор ва dabolovi мор маймун. ва давом медиҳем. ани ин Тоҷикистон ҳам аст. душанбе, чорка формат, зоопарк, боғи ҳайвонот ва боғи ҳайвонот бо калон карда мондам. дидем ане хеле ҳозир мо акс бояд тайёр кунем, вале ман тайёр кардагиам. ҳозир ба шумо нишон медиҳам чӣ хел тайёр кардам. мо королдров медароем. дар королдров чӣ хел тайёр кардам? акси аттраксиони фараонро гирифтам ва ани акси худамро чӣ хел мақсад бо ҳашамат ва зу, яъне ки англиси зоопарк навистам. чанд слой бо тамоми тенҳояш ки меҳнатҳо ҳамашро қадр кунед дӯстони азиз. ва Тоҷикистон ҳатман ман инҷо навистам. душанбе 2025 ва аттраксионро мондам ва фараон. дука аз чорка уқа фарқиятам намекунад. сифаташро агар бигирем, барои мо ман дука дига навор мегирам. хеле сабуктар аст ва дар монтаж хеле осон аст дӯстони азиз. ва давом медиҳем. ман ҳам хеле гирифтам. ин дукаро метавонем кадом ҳолати хоҳем чорка мекунем. ултраро чизи хоҳем менависем, барои ки инро ҳамаша якта ба якта ман сохтам. фараонрам ҳамчунин ғавсакак сохтам ки дар чашми мардум вақте бибинанд кликабел нест меган, яъне ки бибинанд хеле ҷолиб бошаду ва зер кунанд ки чист. ва ин фараонро ҳам дар инҷо мондам дӯстони азиз. инак аниминро мо мегирем, экспорт кардем дар онҷо ва ютуб медароем. дар ютуб мо аними загрузкаро зер мекунем ва инҷа ма якум дуюм сеюм чорум серияро доштам. инак аниминро мемонам. аз тамом открыть. дидед аними хел ба шумо нишон медиҳад дӯстони азиз ки видеои шумо превью намуди зоҳирии навори шумо гирифтем мондем. давом медиҳем. инҷа плейлист хоҳем плейлист созавад мекунем, нахоҳем масъалаи плейлист навори оянда тур по Таҷикистану города Душанбе. анимин плейлист то ҳамин плейлист ба осон шавад барои ҷӯянда. инак давом медиҳем дӯстони азиз. инҷо навистааст да это видео для детей. не, мо инро намемонем. нет, это видео не для детей. ҳатман ин барои кӯдакон нест. яке саҳнаҳои яке номаъқул ютуб хаёл мекунад ва канали шуморо банд мекунад ва наворатонро удалит мекунад ва предупреждение ки дод тамом. ютуб дигар шумо чорни списка медоред. инҷа дӯстони азиз возрастной медароем. инҷа ҳамина мемонем ки ай 18 поён 100% тоғри мегирад. баъд развернут медароем. дар развернут дӯстони азиз инҷа галочка намем прямой реклама. не, мо реклама надорем дар наворамон ки мо прямой реклама, яъне ки мега ки дар наворатон реклама доред, мо мегем не, надорем. инак нигоҳ чи нависаги изменение контента относится ли ваш контент любое из этих утверждений, яъне ки мега ки шумо наворо аз ягон каси дига гирифтаед ё ки навори бегона
ё ки дар навор ягон кас ҳаст ки шумо ӯро аксашро дигар кардаед, вале ҳамин чунин мо намегӯем. давом медиҳем. тег аз ҳама асосан тегҳо метонем инҷа фақат зоопарк нависем. зоопарк, боғи ҳайвонот, боғи ҳайвоноти душанбе ва зоопарк ҳам навистем. боғи ҳайвоноти душанбе, тоҷикистон. яъне ки ин як ключевое словое ки метавонад ҳамаро як кунад ва навори шуморо ба одами ҷӯянда пешниҳод кунад. ино ҳам хеле роли хуб бозӣ мекунад, вале на он қадар. бисёре бад дар ин вақт сарф намекунем дӯстони азиз. ва саидо давом бад руси англиси менависем. зу тамом. ҳамин қадар ба мо бас аст. давом медиҳем. забони видеои шумо чист? тоҷикӣ мемонем дӯстони азиз. тоҷикистон тоҷикӣ мо перевод намекунем ва рӯзи 29 буд, рӯзи якшанбе буд дӯстони азиз. 29 мемонем, баро ки навор гирифтед рӯзи 29 число. давом медиҳем. инҷа ягончеро дӯстони азиз намерасем ва дар инҷо метонем путешествие монем, яъне ки сайёҳат. мо путешествие мекунем ку агар ғайр аз ино бошад инҷа нигоҳ мекунед. бозӣ бошад бозӣ мемонед, музика бошад музика, вале обши бошад луди и блоги мемонед. вале аз ман ки тамошо аст, тамошо яъне ки путешествие мемонем. инҷа метавонед комментарияро бикушед вале ё накушед, яъне ки комментария бимонанд ё ки метавонед отключат кунед. инҷа модератор яъне ки ютуб бибинад, агар дашном бошад ӯ далит мекунад, яъне ки комментария мемонад ё на. инҷа хай ҳамин мо базовӣ мемонем. ман фикр базовӣ нахстар аст. давом медиҳем дӯстони азиз. инҷа ҳама пур шуд, ворид кардем, нома дуруст навистем ва анами хеле гапо агар бизананд ҳатман навори мо дар поиск дар тамоми кулли дунё мебарояд. давом медиҳем. дале мекунем. инҷа монетизация агар гирон бошад, хай монетизация ман гирон ҳасту, вале ба ман лозим нест ва як сол $1 метиҳад, 1 цент метиҳад. включит мекунем, дале мекунем ва поён мефароем, галочкае мемонем. инҷа оставит оценку. бале ҳатман. давом медиҳем дӯстони азиз. нигоҳ кунед. инҷа мегӯяд ки добавьте подсказку. ба мо подсказка лозим ҳаст, хоҳе мемонем. масалан видео мемонем. чи видео масъалаи ҳамин байха ина мемонем. окей, сохранить мекунем ва нигоҳ кунед. давом медиҳем дӯстон. охир вақте ки дар охир чӣ мебарояд, ани хеле чиз инама монда, метонем изменят кунем. зоопарк якум. давом медиҳем. инам изменят мекунем. зоопарк дуюм. инҷа махсус барои яъне ки тамошобин дигаҷо наравад. баъди навар охир омад, 5 секунди охир ба ҳамин чизо шумо дар тамошобин мебарояд ки бо ин хеле чизоям ҳаст дар ҳамин канал. болор вазер мекунад, бо дигар наворҳоятон ҳам бо пеш мераванд. давом сохранить мекунем. тамом дига. инҷа мода ҳеҷ чиз лозим нест дӯстони азиз. накобед ва нашуред. инак ин загрузка шуда истодааст дӯстони азиз. 3 минути дига. баъд аз 3 минут бо шумо дар тамос мешавам вақти загрузка шуд. вале ана дӯстони азиз, чӣ хеле дида истодаем. ана инҷа аз мо дар поён биромад ки проверка завершена, нарушение не найдено. ана инҷа гуфтем ду галочка меша. дидед? нарушение не найдено, требования рекламодателя, яъне ки окей додан, яъне ки рекламашон монетам мешавад, яъне ки ино иҷоза додан, мақсад ки видеои шумо метавонад маблағ биёрад. на дар тоҷикистон не. дар тоҷикистон дар 1 сол 2 сол 1 цент мумкин тияд, вале ина ман аҳамият намедиҳам дӯстони азиз. давом медиҳем. дале мекунем ва дар инҷо нигоҳ кунед. ограничение доступ. фақат худатон метавонед дида, вале ҳамон подписчикои худатон. вале по силка, яъне ки копирот мекунед инҷа силкашона. ана инҷа и дар WhatsApp, Telegram равон мекунед дар дӯстонатон ки онҳо бинанд. чӣ хеле ки ман ба шумо фаҳмодам, ҳамин хел шумо настройка карда наворатонро ворид кунед, ҳатман ба рекомендация меравад.
به یگان подписчик ویدیوتون رو همه میبیند به تشویش. دوام میدیم دوستان عزیز. اینجا ما با запланировании публикация هست. میتونیم خیلی запланировании مونیم، میتونیم نکنیم. برای ما مدت запланировании یعنی که امروز نمیخواهید و ساعت انیق میمونید، یعنی که پگاه ساعت های 5:00 نواری من به مردم پیشنهاد گردد این سخرانید میکند ویدیوتون رو ساعت 5:00 فردا بعد به مردم نشان میدهد، یعنی که در کانالتون میشود. اینک همین دوستان عزیز حتما یکم گفتیم چطور وارد کردن نوار در یوتیوب با تمامی نزوکی هایش دوستان عزیز حتما اهمیت دهید. همین چیزی که کردم خاطر را بمونید، نوار رو سیو کنید، ابونه شوید تا نوارهای آینده رو فراموش نکنید. دوام میدیم. بعد این پایان ما پوبلیکاسیا داریم. تمام توکلمون به خدا شروع میکنیم. دوام میدیم. این ساعت چند؟ ساعت 2. با یک بار دیگه نظر میگذارونیم. همه هست زوپارک، هم فرعون، باغ حیوانات، زوپارک دوشنبه. دوام میدیم. اینجا همش هست. تگ های موندیم. اینجا موندیم پیش از همه از پیشنهادی کردن مردم یک بار دیگه از نظر میگذاریم دوستان. اینجا مهم قدرم بس زوپارک، باغ حیوانات، تاجیکستان. خیلی انگلیسی هم تاجیکستان بنویسیم. تاجیکستان. تمام. اتراکسیون هم نویسیم میشود. اتراکسیون. کچلی هم بودن کو. پارک، باغ. همین ключевые слова برای شما لازم است دوستان. انا میرویم تمام پوتشسیت دوام میدیم. اینجا ما موندیم، اینجا ما بها دادیم، اینجا ما به در کار تورها، اینجا галочка هست. دوام اپوبلیکovat میکنیم دوستان عزیز. توکلمون به خدا. رفتیم. تمام. میتونید سیلکا کپیروت کنید و به یورو رفیقان روان کنید، ولی این رو من به شما توصیه نمیدهم دوستان عزیز که روان کنید. یوتیوب خودش میبیند و جالب باشد. اقلا یک منوت اول رو جلب کند تماشابین رو بهت خوب میشود. مرا که یوتیوب خیال میکند خیلی نواری جالب است و به دیگران یک تا پیشنهاد میکند. مقصد خیلی خوب نوارهای جالب کنید و یگون سوال باشد حتما بنویسید. با تمامی سوال هایتون با حدی امکان جواب میدیم. خدا نگهبان شما باشد. ابونه شوید حتما که با فراموش نکنید و گم نکنید این کانال رو که دیگر دریافت کرده نمیتوانید. سلامت باشید.